омода кардани хӯришҳои миллӣ бо услуби муосир аз ҷониби занону духтарон маҳорати баландро талаб менамояд. Аз ин рӯ дар давоми баргузории озмуни ҷумҳуриявии хӯришҳои миллӣ ва муосир иштирокчиён кӯшиш ба харҷ доданд, ки бо пешниҳоди таомҳои гуногуни миллӣ сазовори ҷойҳои сазовор гарданд. дар озмуни хӯришҳои муосир ва миллӣ дар сатҳи вилоятӣ соҳиби ҷоҳшоҳ ҷоиза гашта, имрӯз дар сатҳи ҷумҳуриявӣ барои ин озмун омода гашта 22 намуд хӯришҳоро омода намуданд ва аз ин намуд хӯришҳо 10 намуди он хӯришҳои миллӣ ва қадима мебошанд. ва яке аз хӯришҳои миллие ки ман имрӯз омода намудаам, калла порчаи ин ҳасиб аст, ки аз қадимулайём аҷдодони мо ин таомро истеъмол менамоянд. ва дуюми хӯриши миллӣ ва қадимаи мо он аст ки помидори қоқ ва пиёз, ки инро метавонанд дар фасли зимистон истифода баранд ва помидор шакли худро дигар намекунад. ва сеюм хӯриши миллии мо ин сузма мебошад. чорум хӯриши миллии мо бошад шакароб мебошад. хӯришҳое ки имрӯз хӯришҳои муосире ки имрӯз ман омода намудаам, номҳои он боғот, баҳор, ананас ва хӯришҳои мевагӣ ва якчанд хӯришҳое ки аз худи сабзавотҳо истифода бурда шуда ва онҳо таркиби он аз сабзавот иборат буда, аз худи сабзавотҳои истаравшини бостонӣ маҳсулот тайёр карда шудааст. дар даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии хӯришҳои миллӣ ва муосир ки дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, ғолибони давраҳои аввали озмун иштирок карда хӯришҳои омодакардаи худро пешниҳоди аъзои ҳакамон намуданд. тавре иштирокчиёни озмун иброз доштан баргузор намудани ин гуна чорабиниҳо дар байни занону духтарон имконият фароҳам меорад, ки хӯришҳои миллӣ аз нав эҳё ва пешниҳод карда шаванд. дар ин озмун чуноне ки мебинед тамоми бонувони болоқадманд иштирок дорем. мехостам барои шумо тарзи омода намудани хӯриш аз карамро ба шумо омӯзонам. ин хӯриши мо асосан аз карам, ки онро обҷӯш кардаем ва дар таркиби он картошка, сабзӣ, сметана ва тухм таркиб ёфтааст. чун мебинед инро метавонем бо чӣ намуде ки хостем ороишот диҳем. дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии хӯришҳои миллӣ ва муосир, занону духтарон аз полезӣ ва дигар меваю сабзавоти ватанӣ номгӯи зиёди хӯришҳоро омода карда маҳорати худро муаррифӣ намуданд. дар ин озмун иштирок карда истодем. чунки шумо мебинед, мо аз хӯроки миллӣ, яке аз хӯрокҳои миллии мо шакароб омода сохтаем ва инчунин хӯрокҳои ҳам миллӣ ва ҳам муосиро дар инҷо мо пешкаши аъзои ҳакамон пешниҳод кардаем. хусусан дар фасли гармои тобистон мо бениҳоят аз ин хӯриш зиёд истифода мекунем, истеъмол мекунем, чунки дар ҳамин чӣ сабзавотҳое ки дар тобистон мо дастрас карда метавонем, аз ҳамин сабзавотҳо мо ҳар гуна хӯришҳо тайёр карда омода карда метавонем. яке аз ғайр аз шакароб бо шакаробе ки бо чака илова кардан мумкин аст, инам як намуди хӯриши тобистона мебошад, ки бениҳоят зиёд дар фасли тобистон истифода. яке аз талаботи асосии озмун тарзи ороиш ва шакли омодасозии хӯришҳо буд, ки иштирокчиён дар ин самт маҳорат ва завқи баланди худро нишон доданд. маҳсули дасти ҳар як ҳунарманд баҳогузорӣ карда шуда ғолибон муайян гардиданд. тибқи хулосаи ҳайати комиссияи озмуни ҷумҳуриявии хӯришҳои миллӣ ва муосир, бо бартарияти бештар ҷои якум ба ҳунармандон аз вилояти Суғд, зинаи дуюм ба вилояти Хатлон ва ҷои сеюм ба иштирокчиёни вилояти Бадахшон сазовор дониста шуд. сараввал хӯриши офтобак аз лаблабу, картошка, сабзӣ, тухм, сир тайёр мешавад ва гӯшти мурғ. мо онҳоро обпаз карда, ҷӯшонида, баъд ҳамроҳи турктарошак майда карда, баъди ҳар қабати он мо майонез мемолем. болои онро бо зарди тухм оро дода, дар болояш ангури сиёҳ монда, гирдашро бо чипси гул меандозем. ғолибони даври ниҳоии хӯришҳои миллӣ ва муосир бо тӯҳфаҳои пулӣ ва ифтихорномаҳо қадр карда шуданд. озмун бо мақсади эҳёи хӯрокҳои миллӣ, ки дар гузашта аз ҷониби занони ҳунарманд омода карда мешуданд, роҳандозӣ гардида барои муаррифии фарҳанги дастархонороии мардум ва дарёфти занону духтарони ҳунарманд аз шаҳру ноҳияҳои гуногуни мамлакат имконияти бештар фароҳам меорад.